саволи ифода қимати ифодаро бояд ёбем нигоҳ кунед рақамҳои калом аст, зарб аст, тақсим аст. Албатта ки вақти шумо ин саволҳоро мебинед як нафаси чуқурро гиред. Албатта ки ин намуди саволҳо роҳи осон дорад, яъне тест ки ҳаст, яъне албатта ки ҳаст, яъне шумо бояд 1-2 дақиқа бо ин савол кор кунед. Барои ҳамин ҳам ба рақамҳо аввал наз бояд диққат кунем, яъне чӣ хел рақамҳо ҳаст. Акнун як бубинед 4899 ва 4900 ба якдигар наздиканд. Ман дар болоям 4899 дорам, яъне ифодаҳои монанд дорам. Дар инҷо 71 зарби 69 дорам, дар инҷо дорам. Яъне ин ифода албатта ки сода мешавад, яъне наравед зарб накунед, ҷамъ накунед, тақсим накунед, чунки вақтро бисёр мегирад. Шумо бояд тезтар кор кунед. барои ин саволо кор кардан шумо албатта ки ба қавсҳо ҷудо карданро бояд донед, яъне кадом формулаашро агар пурсен, ин формуларо а минуси б а плюси б вақте ки ин қавсҳоро мекушоед ба чӣ баробар мешавад? А квадрат минуси б квадрат. бисёри талабо мепурсанд барои чӣ ин формуларо дар кора. барои кор кунӣ ҷавоби кӯтоҳ, барои кор кунӣ ҳамин намуди саволҳо, яъне чӣ хел истифода мебарем? бинед 71 зарби 69. ман яъне содда карда мерам қадам ба қадам. 71ро чӣ хел навишта метавонем? 70 ҷамъи 1 ва 69ро чӣ? 70 минуси 1. акнун ё кунем аз рӯи агар ҳамин формула агар истифода барем, ин ба а квадрат минуси б квадрат баробар аст, яъне 70 квадрат минуси 1 квадрат баробар мешавад. ва ин мо 70 квадратро албатта ки квадратро гирифтан осонтар аст. чӣ кор мекунем? яъне роҳи осон 7 зарби 49 дута нол мебиёяд, ая 270 4900 1 квадрат минуси 1, ин яъне 4899. бинед дар махраҷ ҳам ҳамин хел рақам дорам 4899. ва акнун биёем, ин буд қадами якум барои дидан ин зарб, яъне так ба так ҷое ки ихе кор кардан ба қавсҳо ҷудо карда кор кунед, албатта осонтар. агар ихе мерафтен бо ҳамон ҷавобе меёфтен, лекин бо вақти дароз. акнун дуюмро чӣ мешавад? бинед вақте ки ман ин зарбро ёфтам, я бо сурати якум касрро нависем, агар ин чӣ мешавад? 4899 ҷамъи 5 зарби 4899. биёед я бо ин зарбро кор накунем ва ҷамъ накунем, шакли содаашро нависем. нигоҳ кунед, дар ҳар ду ифода 4899 ҳаст. вайро аз қавс берун мегирем 4899 ва якум ки ягон дига ифода надорад, ягон чӣ намонад, як менависем, аз дуюмаш 5 мемонад, ҷамъи 5. ва ин ифода, ин ҷамъ ва зарб бо шакли кӯтоҳ мо ихе навиштем 4899 зарби 6. акнун ё кунед, ҳамин каср суръаташ соддатар ҳамихе навишта мешавад 4899 зарби 6. акнун биёем ҳамун касрро содда кунем. ҳамун каср ба чӣ табдил ёфт? 4899 зарби 6. дар махраҷ ҳам 4899 дорем. акнун бинед, дар сурат ва махраҷ ҳам дорем, ихтисор карда метавонам ва дар охир ҷавоб 6. яъне хулас ҳамин каср сурат ва махраҷ бо рақамҳои калон дар охир ба 6 баробар шуд. бе калкулятор, бе зарбҳои мушкил мо кор кардем, яъне ба 6 баробар шуд. биёед акнун касри дуюмро бинем ба чӣ баробар мешавад. касри дуюм агар диққат карда бошед, дар инҷо бо 4 сар кунам, сурат 4900, махраҷ 71 зарби 69 аллакай медонем ба чӣ баробар аст. аз якум ай кор кардем, ин ба 4899 баробар аст. ва агар ман 5, яъне панҷум кор гуфта нависам, якро бояд ҷамъ кунам, чӣ мешавад? 4899 ҷамъи 1, яъне ба 4900. яъне ин ҷамъ ба 4900 баробар мешавад.
акнун бинен, яъне вай каср кадом шаклро гирифт. Дар сурат ман 4900 доштам ва махраҷро агар ҳам соддатар нависем, бо ба ҳамон чӣ баробар шуд, яъне дар охир як, яъне ҳамин каср ба як баробар шуд. дар охир шумо бояд чие кор кунед, яъне як касри мушкил ба тарҳи ду рақами содда ба вуҷуд омад, яъне якум каср 6, дуюм каср 1, яъне ин тарҳ ба 5 баробар аст.